UFC 322 вақти легендаҳо. Ин муҳориба на танҳо рӯй додааст, ин лаҳзаест ки тамоми ҷаҳон мунтазири он аст. Шаби муҳорибаи калон, вақте ки октагон пур аз равшанӣ ва садо мешавад. Тамошобинон ба по мехезанд ва ду ҷангвар дохили октагон мешаванд. Ислам Махачев, номе ки аллакай дар таърих сабт шудааст, чемпион, шогирди мактаби бузург. ӯ аз Доғистон то ин қуллаҳои баланд баромадааст, ки дар зодгоҳи ӯ ҳар рӯз мубориза аст, ҷое ки онҳо на танҳо ҷисман бақувватанд, балки рӯҳан низ қавӣ ҳастанд. Махачев исбот кард, ки интизом, боварӣ ва меҳнат кори ғайриимконро имконпазир карда метавонад. ӯ ҳамаи ҷангварони вазни сабукро шикаст дод, беҳтаринҳоро манъ кард, шоҳи вазни сабук шуд. аммо чемпиони ҳақиқӣ ҳеҷ гоҳ намеистад. ӯ ҳамеша визовҳои нав мекобад ва акнун роҳи нав, вазни нав, риски нав. дар пеши роҳи ӯ шахсе истодааст, ки қафо намегардад. Ҷек Дела Мадалена, ҷангвари австралие, ки аз поёниҳо ба боло баромад. Шахсе, ки гап заданро дӯст намедорад, балки баромада амал мекунад. Стили ӯ фишор, яроқи ӯ муштҳое, ки рақибонро ба хоб равон мекунанд. қувваи ӯ дар боварист, ки ҳама рақибро манъ карда метавонад. ӯ то сукут кардани рақиб ба пеш меравад. Ва акнун ҳадафи ӯ манъ кардани Ислам Махачев. ду чемпион, ду мерос, яке дар кӯҳҳо ба воя расидааст, дигаре дар канори уқёнус, яке бо идора мешиканад, дигаре бо зарбаҳои худ, яке гӯштин мегирад то нишон диҳад, ки ирода сарҳад надорад, дигаре нишон додан мехоҳад, ки қувваи мушт метавонад таърихро дигар кунад. UFC 322 15 ноябр, Нью-Йорк, майдони бузурги Мэдисон Сквер Гарден. Маконе ки ҳар зарба мисли тир садо медиҳад, маконе ки ҳар як нигоҳ визов аст. Тамошобинон садо баланд мекунанд, камераҳо ҳар як ҳаракатро сабт мекунанд. Ислам барои мерос меравад, Ҷек барои ҳама чизе ки ҳамеша мехост, ки фишорро тоқат карда метавонад, ки якум наздик мешавад, вақте ки гӯштингир бо зарбазан вомехӯрад, вақте ки стратег бо ғазаб рӯбарӯ мешавад. Ҳамон вақт маълум мешавад, ки чемпиони ҳақиқӣ кист. онҳо ҳарду як чиз мехоҳанд, аммо танҳо як тояш ҳама чизро мегирад. равшанӣ, садои мухлисон ва занги набард. Шурӯъ мешавад муҳорибае, ки баҳри ӯ миллионҳо мухлисон дар назди экранҳо ҷамъ омадаанд. ҳар як раунд ҷанг мешавад, ҳар як лаҳза имконият аст. дар ин ҷо касе ғолиб мешавад, ки омодааст дар ин роҳ худро қурбонӣ кунад. Ислам Махачев, Ҷек Дела Мадалена, яке шараф ва номи худро муҳофизат мекунад, дигаре тахтро гирифтан мехоҳад. вақте ки муҳориба ба анҷом мерасад ва майдон ором мешавад, танҳо яктой аз онҳо дастболо мегардад ва номи ӯ то абад сабт хоҳад шуд. UFC 322 ду ҷаҳон, як тахт, таърих идома дорад. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва, ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо.